гулнигор хонимқуловаи 70 сола соли навро дар хайма ҷашн мегирад, чун ҷое барои зиндагӣ надорад. сел рӯзи 11 май хонаашро вайрон кард ва ним сол боз хайманишин аст. аз ин рӯ момаи гулнигор мегӯяд то охири умраш соли 2021-ро фаромӯш нахоҳад кард. در همین پلاتکا کجا میرم دیگه اینجا رفتن نمیتونم دیگه این پلاتکام دیگه کجا میرم اودی که میگم جونت بچم اینجا دکسی کورپا چکر اینجا میپرتم اینجا پلتا دارم اونا پلتا ندیدیم پلتا من اینجا میارم میمونم نمی تاک نمیدمش در همینجا قید میکنم کجا میرم دیگه بچم. сел худи момаи гулнигорро ҳам бурд, вале наҷотбахшону ҳамсоягон наҷоташ додаанд. чанд моҳро дар бемористон сипарӣ кардааст. мегӯяд ки хонааш дар рӯйхати хонаҳои вайроншуда дохил буд ки мақомот бояд барои бозсозиашон кӯмак мекарданд, аммо то ҳол касе ба кӯмаки онҳо наомадааст. азбаски муроҷиатҳояш беҷавоб мондаанд, ҳар рӯз ғусса мехӯрад. وزنی نیسته بچم اوای در نیزواد کپیدم برآوردنم تنم لیج بچم خدا ببخشم خدای تعالی. мисли момаи гулнигор даҳҳо зарардида дар сели баҳорӣ аз нагирифтани кӯмакҳои ваъдагӣ шикоят доранд. осори сел то ҳол аз хонаи марьямби диловарова сокини маҳаллаи содиқи шаҳри Кӯлоб гум нашудааст. мегӯяд ки соли 2021 барои онҳо ҳамчун соли зарар дар ёд мемонад. ами 2021 ро мо аз ҳама соли қиинтарин дар ҳаётмон мешуморем. барои он ки мисол мо ягон азоб кашидем. 8 моҳ мо дар азобем. 8 моҳ мо дар болиам хеле хок ханак зиндагӣ кесем. хонаи марьямби диловароваро баъди шикоятҳои зиёд дар феҳрасти онҳое шомил кардаанд, дар сел 50% хисорот дидаанд. андаке кӯмак гирифтааст, вале ҳеҷ коре бо ин кӯмакҳо кардан натавонистаанд. ову дигарон мепурсанд кӯмакҳои зиёд куҷо шуд. мақомот мегӯянд ба зарардидаҳо тақсим кардаанд. зарардидагон мегӯянд ки агар кӯмак мегирифтанд, зери хаймаву дар хонаҳои вайрон зиндагӣ намекарданд. фалокати табиӣ дар моҳи май дар Кӯлоб 41 хонаро вайрон карду ба 800 хонавода зарар расон. зиёне ки оқибаташро дар соли 2022 ҳам эҳсос хоҳанд кард. маҳмуҷон раҳматзода, озодӣ, Кӯлоб.